паркур дар асл варзиш набуд. дэвид белл бо кашфи чанд усули ҷаҳидан аз як нуқта ба нуқтаи дигар хост варзише ташкил диҳад. ҳамин тавр ҳам шуд, усулҳоро сохт ва дӯстонашро ба он ҷалб кард. дар ин миён масъалаи дигар пайдо шуд. яке аз дӯстони наздикаш, аниқтараш себастьян фоукан, ки асосгузори намуди варзиши шадиди фриран буд, беллро даъват кард ки ҳардуи варзиш, паркур ва фриранро омехта карда як намуди варзиш созанд ва онро барои ҳаводорон пешниҳод намояд. аммо ин таклиф ба дэвид белл писанд наёмад ва онро рад намуд. мо дар давоми барнома аз муноқишаи дэвид белл ва себастьян фоукан инчунин тафовути паркуру фриран бароятон мегӯем, чунки дар аввал мо бояд бобати чӣ гуна ба тоҷикистон омадани паркур ва трейсерҳои нотар сухан бигӯем. трейсер нафареро мегӯянд ки усулҳои паркурро медонад ва бевосита ба он машғул мешавад. дар аввал касе дар ин бора маълумот надошт. ҳатто мафҳуми паркур барои ҳама нофаҳмо буд, то он лаҳзае ки филмҳои ба монанди ямакаси минтақаи 13 ва дигар пайдо шуд. пас чӣ гуна омад ба тоҷикистон? пайи ана ҳамин суол ба ҷустуҷӯи трейсерҳо равона шудем. агар ҳамаи мо ҷамъ шавем, ҳамо трейсерҳое ки бигем, агар аз рӯи мактаби кӯҳна гирем, агар трейсерҳое ки пеш машқ мекунем ози баҳс кардагем, агар ҳамамон ҷамъ шавем ва байни худмон баҳс кунем, бигем ки ки аст дар тоҷикистон асосгузори паркур, яъне ки дар тоҷикистон аввал шуда паркурро овард. ҳама агар гӯянд Фарҳод аз ПК Айр, ман ба боварӣ мегӯям ки Бахтиёр Ҳамидзода ҳамон шахс ба мо паркурро овард ва барои ман Бахтиёр Ҳамидзода дар баробари Давид Белл меистад. ин гурӯҳи ҷавонон бе мактаб, бе муаллим мустақилона ба ин намуди варзиши шадид машғуланд. аслан паркур варзишест ки бо махсусиятҳояш аз тамоми намудҳои дигари варзиш тафовут дорад. масалан, аслияти махсусияти он аз як нуқта ба нуқтаи дигар ҷаҳидан аст, ки онро коршиносон ҷаҳидан аз нуқтаи А ба нуқтаи Б меноманд. пас ин қоидаҳоро дар ҳоле ки мураббӣ набуд, мактаби махсуси паркур набуд, аз куҷо омӯхтанд? солҳои 2006-2005 нав дар Тоҷикистон интернет авҷ гирифтеста буд ва ҳамаи мо, яъне насли навраси ҳамон давра, мо ба интернет ҳамон қадар завқ доштем, ки мо ҳамамон дар бораи дигар чизо мекуфтем. мисол дар бораи ҳунармандон мекуфтем, дар бораи ягон филм мекуфтем. лек дар байни мо як шахс буд, як бача буд, ки кунҷко буд, номаш Бахтиёр. ҳамӯ дар бораи паркур мекуфт, дар бораи варзишҳое мекуфт, ки хатарнок буданд. ҳамон шахс ба мо роҳи чӣ гуна машқ кардани паркурро нишон дод.
оҳиста оҳиста намояндагони ин намуди варзиш дар тоҷикистон махсусан дар душанбе пайдо шуданд. Ин дар ҳоле ба вуҷуд омад ки филмҳои минтақаи 13 ва ямакаси ба қавле муд шуд ва ҷавонон ба амалу хислатҳои қаҳрамонони филмҳои мазкур тақлид мекарданд, ҳарчанд намедонистанд ки ин чӣ намуди варзиш аст ва аз куҷо пайдо шуд. ғайр аз ин мисли филми ямакаси ҷавонони душанбе ҳар гуна гурӯҳҳо ташкил мекарданд ки дар он баъзе ҳаракатҳои акробатикӣ ва фриран истифода мешуд, ҳарчанд ки онҳо худро трейсер муаррифӣ мекарданд. аммо ин амалҳо қариб ки аз махсусиятҳои паркур дур буд. ба қавли худоидод вақте ҷавонон ба василаи интернет мафкураи худро ба паркур шиностар мекарданд, бо мурури замон аз амалҳои акробатикӣ ва фриран канор рафтанд ва мафҳуми паркурро хубтар дарк карданд. ин буд ки чӣ гуна дар боло гуфтем дар душанбе гурӯҳҳои махсуси паркур ба вуҷуд омад. В 2011 году появилось много групп, было 4 или 5 групп, но все они не состоялись. Осталось только ПК Air, ПК Runners и была еще наша группа НКФ. Конфликтов нету никаких, потому как в паркуре нету соревнований между собой. Просто сейчас из-за финансовой выгоды и вообще из-за состояния групп, потому что некоторые необходимы спонсорские вложения и нуждаются в бюджете некоторым. Поэтому сейчас появляются соревнования, которые оплачиваются, которые призы даются. Вот. Дух соревнования есть, но самих соревнований нету. Мы просто учимся друг у друга чему-то. Каждый может научить. Например, я умею тот элемент, который старшие не могут. Я им показываю, они смотрят, как я делаю, говорят, где неправильно, и сами учатся. И в свою очередь они меня учат чему-то новому. И я, в свою очередь, учусь у молодого поколения, который только начинает заниматься. Я знаю, например, 2-3 ребят, которые занимаются с возраста 8 лет. И они такое вытворяют, то, что я бы не решился, например, сделать. Есть супермен элемент такой, когда передний сальто делаете и вытягиваете полностью весь свой рост, становитесь горизонтально к земле и вот растягиваете, потом уже крутите элемент. Вот такого я, например, не умел. Ну, одно время научился. Вот дети прыгают, я иногда не могу такое сделать. паркур дар ҳоли рушд буд. назди бинои Шарқи Озод худоидод бо аҳли гурӯҳаш ба воситаи телефон ҷаҳидан ва амалҳои паркурро сабт мекард. ниҳоят рӯзноманигоре аз дур ба онҳо нигоҳ кард. соли 2009 3 ё 4 феврал мо ҳама ҷамъ шудем бо ҳамроҳии Бахтиёр. тасмим гирифтем ки як навор, як ролик ба навор мегирем ва ҳамҷа як рӯзноманигор Андрей Гейвандов омад, гуфт шумо чӣ кор доред дар инҷа? баъд мо гуфтем мо паркур машқ мекунем, мо дар инҷа мепарем, агар мо дар инҷа напарем, ин ҷои таърихӣ, ин ҷои муқаддас напарем, ин гуноҳ аст. баъд рафтем ба утоқаш ва ман савол дод ки ин чист, барои чӣ? ва дар ҳамон давра ба фикрам якумин маҷалла буд ки дар бораи паркур дар маҷаллаи шоми душанбе, яъне вечерни душанбе баромада буд ва ман ба фикрам намунаашро дорам. шаҳри душанбе солҳои 2000 дар ҳини нав пайдо шудани трейсерҳо барои ҷаҳидан хеле мувофиқ буд. баъд аз иттифоқи шӯравӣ харобазорое ки аз давраи иттифоқи шӯравӣ мондагӣ буданд бисёртар буданд. ҳамон вақта ҳамин чизо аз сабабе ки бисёр буданд, одамо мегуфтанд душанбе безебае. а барои мо вай душанбе мегуфтем ана хушругӣ. мо хушругиро дар биноҳои рост, биноҳои сафед намедидем. мо хушругиро дар бисёр монеаҳо медидем. чанд қе монеа бисёр буд, барои мо вай беҳтарин ҷо буд. паркур ҳамин гуна варзиш аст ки вақте машғулаш шудӣ ба қавле дил кандан аз он амри маҳол аст, чунки ба гуфти намояндагонаш ошиқ дӯстдоштаи худро аз ҳар чизе ҳаст болотар мепиндорад. мисле ки паркур ба трейсер ин муҳаббатро ҳадя мекунад, ҳарчанд хатарноктарин варзиш ҳам ҳаст. чизи дигар ин ки дар ҳар сохтору соҳа монеаро дӯст надоранд, аммо ин чиз ки дар паркур монеаро дӯст медоранд. Более подробнее была показана вся суть паркура.
То, что паркур это есть преодолевание препятствий. То, что в паркуре нет границ, есть лишь препятствия, да. паркур худаш маъноаш ба фикри ман ин монеа мебошад. Агар аз забони французӣ бигирем ла паркур яъне хати монеавӣ, яъне агар ки ту дар роҳ рафта истода бошӣ, аз пешат ягон монеа баромад ва монеаро ба осонӣ гузарӣ ва боз монеа барояд ва монеаи дигариро ҳам ки гузаштӣ, ту трейсер ҳисоб мешавӣ. анҷом додани амалҳои хатарнок дар аввал барои атрофиёни тоҷик трейсерҳо қобили қабул набуд, чунки ҷаҳидан аз баландӣ ё ба баландӣ каме ба чашм хатарнок менамуд. Аз ин хотир ба қавли Баҳриддин дар замони нав рушд ёфтани паркур, замоне ки дар кӯчаҳои Душанбе гурӯҳ шуда ба паркур машғул мешуданд, намояндагони қонун монеа эҷод мекарданд. Да, были такие ситуации, когда представители закона к нам подходили и говорили, нет, здесь нельзя прыгать, хотя не было на то оснований. Мы, например, когда занимаемся, мы не портим государственное имущество. Например, вот скамейки, машины, мы это все не трогаем. Мы стараемся тренироваться так, чтобы ничего не задевать и не ломать. Но представители закона думают, то, что мы нарушаем закон, то, что мы портим чужое имущество, и поэтому донимают нас. аслан паркур ғайр аз оне ки ба гуфти намояндагонаш сабки зиндагист, инчунин пур аз шикасту афтиданҳост ки ба нақли худоидод чандин нафарон дар шоҳидиаш ҷон бохтанд. Дар воқеъ ҳар ҳаракат ё қадаме барои фатҳи кадом монеа хатар дорад, чунки қоидаи аввали машғул шудан ба паркур ин таваккал кардан ва шикасти тарс аст ки вуҷуди худро аз нобоварӣ ва тарсу ҳар гуна фикрҳои бад дур кунӣ. Баъд ту метавонӣ ки трейсери воқеӣ бошӣ. В паркуре, как и в других видах экстремального спорта, не обходится без травм. Дар вақте ки паркур машқ мекардем, дар майдончаи пеши хона бо ҳамун рафиқонам як миз буд, мизи оҳанӣ. Ва вақте ки ман паридам, дастам лағжиду рафта аввал дар дарахт задам, дарахтро қабда омадам, дастамро дар замин мондам ки дастам қувват накард. Шикаст. У меня были травмы такие, как растянул легкое, например, при арабском сальто, когда только вначале учился. Потом пятку разрывал, обе пятки, из-за неправильного приземления, потому что я не смотрел, я куда прыгал. Надо было сначала посмотреть все, взять расчет. Чему нас учит паркур? Паркур учит трезво оценивать всю ситуацию, происходящую вокруг тебя, и оценивать свою возможность того, что ты можешь или не можешь. Ну и плюс это дает развитие. Вот я прыгну, будь что будет. На самом деле не надо такого. Многие падали из-за этого. ниҳоят кор то ҷое расид ки касбиятро дар ин варзиш бояд нишон медоданд. Искандар Раҳимов набераи ҷаҳонпаҳлавон Саид Мумин Раҳимов аст, ки паркурро ҳамчун сабки зиндагӣ эътироф кард. Ӯ мегӯяд дар асл ҳар нафаре ба паркур машғул мешавад, ӯ медонад ки зиндагиро чӣ гуна бояд сохт ва онро дӯст дошт. Дар ҳоле ки Искандар набераи яке аз бузургтарин чеҳраи самбои кишвар аст, чаро мисли бобояш гӯштингир нашуд? На танҳо самбо, на танҳо зудо, ҳамчун гӯштини миллӣ ва бисёр намуди гӯштинҳо машғул буданд. мо ҳам дар амрико машғул будем, ҷойҳо гирифтагием аз зудо мегӯян. Лекин ман барои чӣ гӯштингир нашудам? Сабаб дар он аст ки ман дар дигар давлат калон шудам ва сарпараст надоштам. Аз ҷиҳати молиявӣ, барое ки ман бояд мехондам, бояд кор кунам. Барои аввал аз ин ҷиҳат ман натавонистам ки ба зудо бештар машғул шавам. Лекин паркур аз хурдсолӣ
искандар дар аввал барои машғул шудан ба паркур мушкилӣ мекашид, чунки ба гуфти ӯ усулҳои паркур чунон мушкил аст ки агар техникаи хубу суръати баланд надошта бошӣ, шояд дар андак хатогӣ ба хатар дучор гардӣ. Вале ба ҳар ҳол кӯшиш мекард ки оҳиста оҳиста онро омӯзад. Ниҳоят барои таҳсил искандарро пеш омад ки ба амрико равад. ҳамин тавр ҳам шуд ва дар яке аз мактабҳои олии иёлоти муттаҳидаи амрико таҳсилро оғоз кард. дар фаросӯи уқёнус искандар ба як гурӯҳи ҷавонон ошно шуд ки онҳо ба паркур машғул буданд ва ҷиҳати касбии варзиши шадидро хуб медонистанд. искандар низ кӯшиш кард ки касбан паркурро омӯзад. искандар мегӯяд барои мо душвории асосӣ он аст ки дар душанбе толори варзишии махсус надорем. аз ин сабаб он нафароне ки нав машғул мешаванд бештар ба хатар дучор мегарданд, ки ин воқеан мушкилӣ аст. толори варзишии махсуси паркур ёрӣ медиҳад то шахс усулҳои паркурро хуб омӯзад ки дар ҳолати анҷом додани амалҳои хатарнок душворӣ пеш наояд. аз ин сабаб гурӯҳи тресерҳо чанд сол қабл ба кумитаи варзиш ариза ҳам навистанд ки онҳоро дастгирӣ кунанд. аммо 2 сол пеш мо нома кардагӣ будем. Моро гуфтанд ки сарпараст лозим аз ҷиҳати молиявӣ наметавонанд моро сарпарастӣ кунанд. ин 2 сол пештар буд. ҳозир дигар мо мактуб кардагӣ нест. ҳамин чизе ки ба наздикӣ ман ҳозир пештар гуфтам ки дар кумитаи олимпӣ рафта суҳбат карда будам. онҳорам гуфтанд ки дастгирӣ мекунанд. мо танҳо вақт лозим. соли 2016 тамоми ҷаҳон дар арафаи 31-умин бозиҳои тобистанҳои олимпӣ буданд. ин давъа ба гурӯҳи варзишҳои олимпӣ чанд варзиши дигарро бояд шомил мекарданд. намояндагони намуди варзиши шадиди паркур дар маҷлиси махсуси кумитаи байналмилалии олимпӣ иштирок доштанд ва иддао низ карданд ки паркур ҳам шомил карда шавад. ин хабар ба гӯши искандар раҳимов расид ва дарҳол роҳи кумитаи миллии олимпиро пеш гирифт, то ки ба ин хабар дақиқтар ошно шавад. ба наздикӣ ман дар интернет хондам ва ҳам хел хабар буд ки ҳаме лидерҳои паркур якҷоя шуданд, вохӯрӣ доштанд, хостанд ки паркурро дар олимпиада дохил кунанд. суҳбатҳо хуб гузашт, лекин онҳо то ҳол фикр доранд ки дохил кунанд паркур ё на. ба ман ба наздикӣ дар кумитаи олимпии тоҷикистон рафта бо директоршон ҳамсӯҳбат шудам. дар бораи ҳамин хабар расондам ки ҳамин хел мешавад, мо мехоҳем федератсия дар тоҷикистон ташкил кунем. вай кас гуфтанд ки фаҳм ки олимпиада медарояд ё ин ки на, ба мо метавонем шумо дастгирӣ кунем, федератсия ташкил созем, ҳамаи қонунӣ кунем ки дар тоҷикистон федератсия шавад. баҳси аз ҳама калон дар паркур ин аст ки баъзе нафарон ё баъзе гурӯҳҳо усулҳои варзиши шадиди фриранро бо паркур омехта мекунанд, дар ҳоле ки паркур ҳарчанд ба фриран наздикии зиёд дорад, лекин тафовут низ аз замин то осмон аст. намояндагони паркур бар он назаранд ки ҳар нафаре ки усулҳои фриранро дар паркур истифода мебарад хубтараш худро трейсер нашуморад, чунки инро асосгузори паркур Дэвид Белл қабул надошт. бачаҳо ҳозир ҳамаи ҳамин роликҳое ки ҳамаи ҳамин наворҳое ки дар интернет ҳаст, ҳамаашон дар ҷое машқ карда истоданд ки ягон ҷояш монеа нест. элементҳои акробатиро истифода мебаранд. яъне мо гуфтани мо ира озодона гуфта метавонем ки фри ранинг. сабаби аслии баҳс кардани ман аз паркур ин фри ранинг мебошад. як таърихи кӯҳанро бароятон ёдовар мешавем. себастьян фоукан асосгузори варзиши фриран аз Дэвид Белл асосгузори паркур даъват кард ки ҳардуи ин варзишро дар якҷоягӣ як намуди варзиш намоянд. Дэвид Белл онро қабул накард ва ин боиси баҳси ҳардуи онҳо гашт. аз ин сабаб себастьян фоукан варзиши шадиди фриран сохт ва Дэвид Белл ҳамоно дар паркур мондагор шуд. Дэвид Белл бо рафиқаш себастьян фоукан ҳарду машқ мекарданд ва вақте ки паркур
машҳуртар шуд. Дар амрико ӯро қабул кардан, дар аврупо қабул кардан, фаҳмиданд ки паркур чист ва аз чӣ иборат аст. Дар бораашон дар чандин маҷаллаҳову рӯзномаҳо сухан гуфтанд ва баъдан Люк Бессон хост дар бораи паркур филм ба навор гирад. Яъне Люк Бессон мехост паркурро аз ҳамон элементҳое ки дида буд ва ӯ мехост паркурро аз тарафи манфӣ нишон диҳад, яъне аз тарафи дуздӣ. Ва Давид Белл монанди падари паркур, яъне ягон падар намехоҳад ки писараш ба роҳи бад равад, ҳамон вақт гуфт ки не. Баъд Себастьян Фолкан бо Давид Белл гапҳояшон мегурезанд ва аз ҳамон вақт Себастьян Фолкан фриранинг ташкил мекунад. трессорҳои тоҷик инро низ қабул надоранд. онҳо мегӯянд ҳар касе ки усулҳои фриранро иҷро мекунад беҳтараш ба паркур наздик нашавад. худоидод низ худро душмани ашадии фриран медонад. Агар бигем ман зидди фриранинг. айни ҳол ба шумо фарқи паркур ва фриранро дар иҷрои намояндагонаш пешкаш мегардонем. воқеан усулҳои паркур хатарнок аст. вақте аз Дэвид Белл пурсиданд ки ба онҳое ки мехоҳанд трейсер бошанд чӣ тавсия медиҳӣ, ӯ гуфт беҳтараш тавсия намедиҳам. танҳо ҳаминро мегӯям ки паркур ширинтарин варзишест ки агар ташбеҳан бо забони тиб гап занем, вақте ба рагу пайванди шумо ворид гашт, донед ки дилдодаву дилбохтааш мешавед ва ҳеҷ гоҳ ҷудо шуда наметавонед. хуб мебинем ки трессорҳои тоҷик чӣ тавсия медиҳанд. аз давраҳое ки мо паркур машқ мекардем бо ҳамроҳии Искандар Раҳимов, Бахтиёр Раҳматчо Бахтиёров, Бахтиёр Ҳамидзода, боз бисёр нафароне буданд ки қатъи мо дар сафи мо рост буданду паркур машқ мекарданд. аз забони ҳамаи ҳамонҳо ман ба ҳамаи шахсоне ки ба паркур завқ доранд тавсия метавонам дода ки паркур на аслан барои паридан, на аслан барои элементҳои зебо кардан аст ва дили дигаронро ба худ ҷалб кардан, назари дигаронро, диққати дигаронро ба худ ҷалб кардан аст. паркур ин ба мисли як зиндагӣ аст, як роҳи зиндагӣ аст ки агар ту онро интихоб кунӣ зиндагият рангоранг мешавад. тавсияи ман ба ҷавонон ки бе муаллим машғул нашаванд. агар хоҳанд ба паркур машғул шаванд, бо мо робита кунанд, бо мо вохӯранд, мо ҳатман хело хурсанд мешавем ки ба онҳо тавсия диҳем, маслиҳатҳо диҳем ки чӣ кор кунем, дарс диҳем. дӯстдорони паркур мегӯянд ширинии паркур ба ҳадде ҳаст ки бадтарин хатар ба чашм аён намешавад. ин сабки зиндагист, ин аст ширинии ҳаёт. барномаи экстремал аз намудҳои варзиши шадид ва намояндагони он дар тоҷикистон шуморо ошно мекунад. тавсияту хонаобод бошед.